ассалому алайкум дӯстони азизи ма. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма, подписчикои ма. имрӯз ма рафтистам ба тарафи даъват карда будан ба тарафи презентатсияи атомӣ. ҳами хел мада маъқул будам хали чорабиниёда иштирок кунам. ҳайчи хела бисёр занҳои муваффақа мебини, занҳое ки ҳами тоҷики мо меҳнат мекунанд, меҳнатдӯстан мебинишон бо ҳавас мекунад одама. ҳар як зан чхела орзу дора ки дар зиндагӣ пешравӣ куна, дар бари мардак рост беста зиндагиро дикаса ёрдам куна. ман шахсан худам нағз мебинам ки меҳнат кунам. бовар кунем 5 сол ина канал дорам, шавҳари ман худаш кор мекуна, лекин ман худам бо алоҳидагӣ барои худ ман кор мекунам ки чизе ки дар кор шава нопурсида ба дили худам мехоҳам бигирам. чизе ки мехоҳам чихела пул намепурси дига мада биё пул тема ҳами чиза бигирам. ман алаке пул дорам, ай пули худам мехарам. барои ҳамин ман ай духтарим ки кор кардагиам ҳами хел мотиватсия дорам ки мехоҳам ки худам кор кунам пул биёвам. барои ҳами омадам гуфтам як бо ҳам хали чорабиниё маъқулам ба тамошо кунам, мотиватсия гирам. инам ҷада духтаро презентатсия атомӣ мегзарад. инами кохи парфенонда ози дарун медароям ҳамаша нишон метиём. духтаро мо дар зал шиштагием. ина кохи парфенонда иҷа одам бисёрай хай ҳамара навор карда наметонам. иҷа ҳама зал дар одамо шиштагиам. тез гузаронам ҳама натова бисёриё намехоҳанд. ана иҷа ҳапай хосият баромад дорад. ҳозир сар мешава ҳамаша шумода нишон медиҳам. беҳад лидерои атомӣ дар иҷа нишастагиянд, ҳамаш омадагиянд. иншолло ки барои шумо ҳамаша нишон медиҳем пешравӣ коршона ки хеле кори осон, ҳамаи чи бо нархи арзон. вақти регистратсия кунед, харидорӣ мекунед, маоши баланда сазовор мешавед. касе мехоҳад ки дар ширкати атомӣ кор кардан, номерои рӯи экранда муроҷиат кунед, шуморам кор кунед, маоши баланда сазовор шавед. духтаро и рекламаи чӣ нестай ки мисол ман шуморо маҷбур даъват кунам. и барои худтона, барои фоидаи ҳар як инсона, барои зиндагиша пеш бурдан, барои муваффақ шудан, даромади иловагӣ ёфтан, ман шумода ҳамин кора пешниҳод мекунам ки кадоми хоҳишманда мехоҳад ки зиндагиша пеш бара, боз маблағи иловагӣ дошта бошад, дар ҳамин ширкати атомӣ шумо танҳо барои худтон харид мекунед. духтаро иҷа дар нест ки ҳар моҳ маҷбури харид кунӣ ва расходи зиёдӣ кунӣ, хали нестай. ҳамаи кор меҳнат дора. вақти кӯшиш кардӣ ба қуллаҳои баланд мерасӣ. духтаро имрӯз хостам бо ҳам ки апай шалвора презентатсияда тамошо кунам, барое ки мотиватсияи беҳтарин метиҳа ба ҳамаи занҳо ки кӯшиш кунанд ва ёрам ҳам алоҳидагӣ кор мекунанд дар Россия, ҳам бо кори анами атомишона пеш мебаранд. махсусан ами химиш ки ман харидорӣ кардам барои модарам нишонтон метиҳам. духтаро навори оянда да модарам азаш набуд. ина харидем оли результате ки мехӯранд чӣ хел мешава. ман ҳамаша ростай фақада мисол ман чизи реални ҳастай дар ҳақиқатан барои шумо гап мезанам. духтаро ки ин як марҳилаи муҳимест дар ҳаёти ҳар яки мо хушҳолем ки имрӯз бо шумо ҳастем, хусусан бо занҳои муваффақ. имрӯз ҳама занҳои коргар, корбар, пешса ва муваффақи ширкати бонуфузи атомӣ ҳузур доранд. чӣ қадар шумо имрӯз зебоед, чун баҳор хеле зебо шудаед. аниқтараш гӯем, баҳор аз зебогии шумо накҳату латофату таровати тоза мегирад. мераванд дар як кишвари бегона осон нест зуд соҳиби кору соҳиби маош гарданд, мавқеи худро пайдо кунанд. оё боз кор биёбанд ва ё ин ки не. занҳое ки бо оилаи худ ба муҳоҷират мераванд, бисёриҳои онҳоро шавҳарашон иҷозат намедиҳанд ки кор кунанд. ва маҳз ин ширкат чунин занҳои бекору хонашинро соҳиби маошу соҳиби кор гардонид. инак рӯи саҳна корманди ширкати атомӣ ки чанде пеш дар ғарибӣ буданд, баъдан ба ватан баргаштанд, бонуи азиз шоира киборваро даъват мекунем. марҳамат. ассалом эй ҳамнаво, ҳамфазору ҳамдиёр. салом дуруди бепоён ба ҳама иштирокдорони ин толори зебо, ҳамкорон, ҳамдиёрон ва бонувони гиромӣ. хуш омадед
ба аввалин презентатсияи атомӣ дар Тоҷикистон шоира киборов ҳастам. Мастер Шаҳронский розаи атомӣ. Чӣ тавре ки маълум аст, атомӣ яке аз ширкатҳои бо нуфузи ҷаҳон буда соли 2009 дар ширкати Корея таъсис дода шудааст. Ин ширкати кореягӣ ба гурӯҳи 10-гонаи ширкатҳои фурӯш бевосита дошта дохил мешавад. Асосгузори ин ширкат ҷаноби Фарҳангӣ мебошад. муаммое ки диққати ҳамагонро ҷалб кардааст, чӣ тавр шоира Киборова дар муддати кӯтоҳ соҳиби командаи калон ва дастовардҳои зиёд дар ширкати атомӣ ноил шудааст. ҳозирини гиромӣ, ман шоира Киборова барои ноил гаштан ба ин зинаҳо шабҳои зиёдро бо ведориҳо ва рӯзҳои ба талошу меҳнатҳои баҳри муваффақ сарф кардам. дигаронро меомӯзондам, худ меафтидаму дигаронро ба по мехизондам, худ мегиристаму ва дигаронро қувват мебахшидам. атомиҳои азизу гиромӣ, ҳамаатон аз омӯзишҳои ман бохабаред ва агар ёдатон бошад, дар ҳама омӯзишҳоям мегуфтам ки атомӣ ҳаёти моро рангоранг месозад. ман аз ҳамин рангорангӣ ва дигаргуниҳоро дар ҳаёти худ дидаам. аввалин Аллоҳ ва баъдан атомӣ сабаб шуд ки зиндагии ман дигаргун гашт. чандин солҳо дар ғарибӣ аз ватан, модар ва фарзанду наздикон дур будам ва имрӯз метавон қайд намуд ки шоира Киборова китоби ғарибиро ба шарофати ширкати атомӣ пӯшида ба ватан бозгашт. шукронаи ватани ободу зебо, шукронаи чунин пешвои ғамхор ва шукри истиқлол мекунам. шукри шумо азизону дили дила, командаи беҳтарини шоира Киборова, духтарони ҷасури Тоҷикистон. сипос аз ҳамаатон ки бо мо ҳастед, боварӣ кардед, ҳамкорӣ кардед ва имрӯз муваффақ ҳастед. ман ҳамчун лидери муваффақгаштаи ширкати атомӣ мефахрам ки тоҷикамо ватан дорам. дар қалбам забони тоҷикӣ, дар каломам забони тоҷикӣ, дар бар либоси миллӣ дорам. бонуғони азизи гиромӣ, суханҳо зиёданд, аммо фурсат кам аст. ҳамчун устоди ҳар яки шумо ба боварӣ бузург гуфтаниям ки ин ҳамагӣ қадамҳои аввалини мост. бо ин сарҷамӣ, бо ин талошу меҳнатҳо мо чунин ширкати машҳур ба қуллаҳои баланди атомӣ хоҳем расид. ба ҳаматон саломатӣ, бурборӣ таманно дорам. боқӣ сарбаланду хонобод бошем. ташаккури зиёд барои ҳузуртон дар ин ширкати, дар ин толор беҳтарин ва бо мо ҳамкор ҳастед ва орзуҳое ки амалӣ мегардад бо ҳамдигар дар ширкати атомӣ мебинем. хушомадед. миннатдор ҳастам. хушомадед. ширкати атомӣ яке аз ширкатҳои маъруфи байналмилалӣ аст ки дар соҳаи фурӯши маҳсулоти косметикӣ ва доруворӣ фаъолият мекунад. ин ширкат дар соли 2009 дар бо рушди босуръат ва истифодаи стратегияи маркетингии шабакаӣ таваҷҷӯҳи зиёди истифодабарандагон ва соҳибкоронро ҷалб кард. вақте ки атомӣ дар аввал таъсис ёфт, ширкати маҳдуд назар медоштанд, аммо имрӯз атомӣ бо истифода аз фалсафаи маркетингӣ шӯҳрат пайдо кардааст, хусусан дар амрико ва аврупо ки хеле аъзою истифодабарандагони зиёдеро соҳиб шудааст. яъне аз аввал маҳсулоти ширкати атомиро кишварҳои тараққикардаи ҷаҳон пазируфтанд, то ин дам аллакай дар тамоми кишварҳо истифода мебарад. дар маҷмӯъ худи маҳсулоти косметикии Корея дар ҷаҳон дар ҷойи аввал аст. як ҳафткуби ба роҳбарон ва коргарони ин ширкати бонуфуз. ассалому алайкум, лидерои муҳтарам, занҳои пешқадами Тоҷикистон. хидматшунос хунам нои ма Шаҳло, як зани муҳоҷир ки ма 16 сол шуд дар муҳоҷирӣ зиндагӣ мекунам, кору фаъолият мекунам. рости гап дар тамоми ширкатҳо кор кардагим. бовар кунед, то ҳол зира айдига ширкатҳо дар хонаи ма ҳаст, маҳсулотое ки то ҳол ҳаст, маҷбурӣ истифода бурдестам. ҳамин сол 2 соли роҳ намешад ки ман дар ҳамин ширкати атомӣ хушбахтона регистратсия шудам, кор кардестам. бо ай ҳама муҳимаш барои ман чия, ман шумо мехоҳам гуфтам ки ман одами беспонсорам. бовар кунед, апа хори азиз, ман спонсор надорам. мара ягон кас раҳбарӣ кардагӣ нест, вале ман ҳама шумо хатику фахр мекунем ки ҳар яктаи шумо спонсор доред, ҳар яктаи шумо раҳбар доред ки ранги як раҳбаре ки шуморо роҳа нишон метиҳад, чӣ кун, чӣ кун. мара ягон кас роҳа нишон додагӣ нест. не ки ман хушбахтона дар тӯли 2 сол ман ҳам қабзани пешқадам шудам ки ман бовар кунед ҳафтум осмон ҳис мекунам. айни ҳол агар оини ки хидма бугум мумкин бовар накунем, звани ма звани мастер продажа.
айни ҳол ойлик ма 100,000 зиёда ҳамин моҳа нигоҳ кунед ки як моҳ ма дар хона шиштагиём яким асосан ма гум агар кори давлат мекунам 13 сол шуд повар шуда кор мекунам дар Москва як моҳ шуд ма дар хона шиштагиём не ки дар ҳамин телефони ма хушбахтона 142,000 рубли русӣ омадагия бовар кунед лидерои муҳтарам дар ягон ширкат ихе кор нест ма ҳамин ширката камтарак шумо дар мегу маркетинг план шаки маркетинг плани мо чие мо бо як ду дӯсти наздик мо кора сар мекунем масалан ма омадум агар ма сини хурдим агар ҳисоб кунам ҳам соя дорум дугона дорум ҳам синф дорум талаба дорум ҳам кор дорум ҳамише аст айбайнами дар калима мумкин 1000 одам зиёд бошад айми 1000 одам нахо ҳар як таймо 2 одам натонем ёфта ки бизнеси хумона сар кунем ма 2 одама ба кор даъват кардам 2 одам фарзандои ма буд духтарои худам буд акаму апау хоҳарои худам буд хушбахтона ба ҳамин 17 одами оилаи худмон ҳозир айни ҳол командаи ма 6,000 роҳ нашуд дар ҳамин муддати 2 сол барои гуфтани муна духтаракои азиз лидерои муҳтарам занҳо апау хоҳарои азиз ма барои ҳамаи шумо чӣ гуфтанем шумо бо лидерҳо шумо леди бизнесменои калон мешавед фақат сабр дар ин соҳаи мо камтарак сабр мекунем нигоҳ кунед ки ойликҳои мо агар ай ойлик ҳози нормални сар кунам мастер продаж дар як моҳ 100,000 аст лекин тақдиротон баландӣ кунад пешварӣ кунед ранги ма 142,000 мегиред нигоҳ кунед бриллианти мастер ай 200,000 зиёд мегирад мастер шаронский роза 550,000 зиёд мегирад стар мастер 1,550,000 мегирад роял мастер 2,700,000 мегирад ин зинои ширкати атомия ширкати атомия 7 зина иборат краун мастер 3,800,000 бовар кунед духтаро ҳамин академия успехи Москва да зани рус биромад краун мастер мошина гирифт пула гирифт ку як ҳафта хоб дидим хама дар ҷои ҳава бовар кунед мечта не вредна фақат президенти компания мо мега ку орзу кунед орзуҳои калон кунед иншоаллоҳ ба орзуҳотон мерасед охирон зиняи мо империал мастер аст агар ма дар ҳамин охирон зинашам нарасим шукр мекунам барои чӣ ки беҳтарин зинаш ҳамин зинаи бриллианти мастер ё шаронский роза барои мо занҳо ба фикри ма ки ҳавай шанба аст не ки мо ҳамамон чӣ хеле мо дар тамоми Москва бовар кунед тамоми офисои Москва ма рафтагӣ мумкин мана шумо бисёртон бишносед дар тамоми ҷо мегам чӣ қадар шумо занҳои тоҷик пешрафтаед шумо чӣ кор мекунед мегӯ мо работяги человекем ки ма повар кор мекунам ма саати 5 саат кор мерам 8 шаб хона медурам ягон кори ман ҳамин халал намерасонам бовар кунед ин хел маркетинг плане ки ширкати атомӣ барои мо шумо пешниҳод кардаед дар ягон ширкат нест ба гапи ягон кас гӯш накунед дар асос дар ҳамин атомӣ структураро рост бисозед агар шумо 2 линия рост кардед тез звани мебироед бовар кунед ҳози фарзандои ма дар звани мастер продаж дар бари ма акаи ма духтари ма ҳамаи авлоди мо дар бари ма дар вақташ ягон кас мада бовар намекард ҳози ма барои ҳама шаҳлоҷон шидагем бовар кунед ана бисёратон хай мара мешиносед айдидори ҳаматон шодум бениҳоят хуб бовар кунед хонаи ман барои анами вохӯри ай Москва хеста омадагем бовар кунед барои ҳаматон раҳмат барои ҳаматон ай даргоҳи Аллоҳ фақат талаб мекунем ки худованд барои ҳамаи мо шумо сабр диҳад сабр кунед иншоаллоҳ ба ҳамаи зинои атомӣ мерасед барои ҳаматон барори кор барои ҳаматон пешравӣ худо илоҳам ҳамаи мо шумо ба ҳамаи зиноҳош рафта расед саломат ози имрӯз ман намегӯям спонсор надорум ман спонсор ма кофтум ёфтум ташаккур мегӯем ба бону шаҳло барои баромади ҷолибашон дар воқеъ бисёр суханҳое гуфтанд ки аз ҳаёти имрӯзаи мову шумо иборат аст чун гуфтанд имрӯз маҳз барои анамин чорабинӣ конфронс чифта гирифтан ба кишвари азизи мо омадан ман боварӣ дорам ки шумо шаҳлобону имконияте доред ки ҳар вақте ки дилатон оши модарӣ ва ёки қуртоби модарӣ хост чипта мегиред мебиёед дар ин ҷо хӯрок мехӯреду мо баргашта аз паи кори худ мешавед хушомадед